Салом алейкум тамошобинони азиз, тамошобинони канали Мошин Бозор ТЖ. Инак хеле ки дида истодед, ҳаво борони аст, лекин ин ба мо баҳона шуда натавонист ки мо имрӯз ба Мошин Бозор набароем, зеро дар комментариёт чӣ дархостҳо дошта будед, ҳаракат кардем имрӯз дар рӯзи борон бошад ҳам мувофиқи талаби шумоён кор кунем. дӯстони азиз, агар навори писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Honda CR-V солаш 2006 мошини европейка мебошад. Мани намуди бернаи мошин азбаст ки ҳаво борон ҳозир хай дархост карда мошинои ба навори бисосим. Мани намуд аз кафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дӯстони азиз, дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, пробегаш ҳам ҳозир мефаҳмед. сиденияш обогрев, пробегаш 165 000 километр будааст пробег. این حالت سالن ماشین چه خیلی که دیده ایستاده. این حالت سالن کفای ماشین سیدینیاش کاجی نمی باشد. نه باز لوکم داره. موتور 2.4 سوزشواری گاز بنزین، گازش یورو 4، расходаш 10 تا газки 80-85 تا мегардад. нархи мошин 75,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 743 57 57. BMW E60 солаш 2008. یعنی намуди бернаи мошин. дӯстони азиз, ёдовар мешавед ин санҷиши техникиш, ойнаҳои сиёҳшишаш 1 сол намебошад. мани ҳолати балон, мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, робот мебошад, бортош компютер, климат контрол, мультирол, ҳама наворотҳои ин замона калиташ старстоп. мана чихеле ки дида истодед. пробегаш 180 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин сиденияш кожи мебошад, обогрев, яъни сиденияш боз лифт. ин лукам дорад боз. мани ҳолати салони кафои мошин ёдовар мешавем, салонаш кожа мебошад. мотор 2.8 сӯзишвори бензин, расходаш 10 та 100 та. нархи мошин 125,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 784 48 88. Toyota Corolla Verso солаш 2007. мани намуди бернаи мошин. дӯстони азиз, мана мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дӯстони азиз, дохили салон 4 электропакет, сентр замок, пробегаш 275 000 километр пробег, коробкаш механик ва инҷа монитор дорад. ин ҳолати салони кафои мошин. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодед. ҳолати салони кафои мошин. мотор 2.2 сӯзишвори дизел,
расходаш дохили шаҳр ба 6.5 литр, берун аз шаҳр 58 литр мехӯрад. Нархаш 65000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 855 44 42. Honda CR-V солаш 2010. Мошин американка мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин. Дӯстони азиз, ман барои шумо чуноне ки гуфтам, ҳаво боронӣ аммо камтар ба навор гирифтани мошинҳо душвортар мебошад. Мани ҳолати салони мошин 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат ва инҷа CD плеер дорад. Ҳай пробегаш соҳибаш ко берунанда чанд буд? Ин ҳолати салони мошин, сиденияша багрев, боз сидения лифт чӣ хеле ки дидаи соз. Пробегаш чӣ қадар ко? ҳозир ин пробегашам фаҳмим дӯстони азиз. Пробег 129000 километр пробег дӯстони азиз. Ин калид тахшмена калид. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.4 сӯзишвори бензин. Расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад. Нархи мошин 115000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 953 54 54. Hyundai Santa Fe солаш 2007. Мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дидаи солед мани ҳолати балонот. Мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дӯстон чӣ хеле ки пай бурда истодед дар ин ҳавои боронӣ камакак моторҳояшро нишон додан душворӣ шуда истодааст. хай ҳамчун гуфта мегузарем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, ойначаҳош регировка мешавад, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 122000 километр. Ёдовар мешавем дутта сиденияи пеш абагрев чӣ хеле ки дида истодед. боз мани сиденияш лифт, мана сидения лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Мана ҳолати салони қафошам бисёр ҳолаташ хуб. мотор 2.2 турбодизел. расходаш дохили шаҳр ба 9 литр, берун аз шаҳр 7.9 литр мехӯрад. нархи мошин 85000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 36 54 44.